бозори саховати шаҳри душанбе бо фароразии иди фитр сокинони пойтахт барои харидани маҳсулоти лозимаашон ба бозорҳо мешитобанд. ин дар ҳолест ки бархе аз сокинон аз боло рафтани қимати баъзе маҳсулот изҳори нигаронӣ мекунанд. یک کیلو میگه 40 تومان میگه. یک کیلو ماندارین قیمت همه چی قیمت آخه چیکار کنیم؟ این در رمضانی در عرفه یک کیلو سیب دستم 12 هستم. ما سیب گفتم میگیرم ماندارین میگیرم یا 4 تا بنان میگیرم دیگه چی من در کار نیستم برای عید یا چای 4 تا نو بس ایبا چی در کار نیستم. ярмаркам рафте на поён همش همون نرخ همون نرخ همه قیمت زد چیکار کنم دامه عید عرفه رمضان همه نرخ برداشتن. аммо масъулини бозор бар ин назаранд ки қимати маҳсулоти ватанӣ ба мисли пиёзу картошка гарон нашудааст. маҳсулоте ки аз хориҷи кишвар ворид шуданд камтар баландшавӣ ба чашм мерасад. он маҳсулоте ки дар худи тоҷикистон истеҳсол шуда аз он ҷо пиёзу картошка зади ягон баландрави нарх ба назар гирифта нашудааст. гӯшт ҳаст арзон, нархи ҳам пешина бар ин орд пастар шудагӣ, шакар арзон, равған ози арзон шудагӣ ҳама зиёд. бо вуҷуди талошҳои ҳукумат барои ҷилавгирӣ аз болоравии нархҳо бо ташкили ярмаркаҳои фурӯши маводи ниёзи аввалия дар назди бозорҳо сокинон аз болоравии нархҳо шикоят доранд. баъзе тоҷирон омодаанд гузашт кунанд. ҳамин чизае ки харидани бошанд арзонтар када метем, бори нағз мегиранд арзон када метем, арзон када метем. 20 сом фурӯхтаста бошем як хелаш 18 метем, 19 метем. ҳар хеле хи на дастмаш ҳам дорем бо ҳамдори майда. дар ҳоле ки бархе аз сокинон аз болоравии нархҳо хабар медиҳанд, бархе дигар ба мисли Саодат Солиҳева қимати маҳсулотро дастрас медонанд. нарх наво бениҳоят нағз хуб дастрас кардан мумкин ҳама чиз ҳаст қимат нест. раҳмат. чӣ хариден чӣ харидани яно нархҳошро напурсиден ки чӣ қадар? бале хайр мардуми тоҷик аслан дар иди рамазон дар ҳар як ид дастархон мероянд ба миқдори даркорӣ он чизе ки сарфа намекунем зиёдатӣ намехарем он чи ки даркор аст гӯшт равған орд аз маводи хӯрок картошка пиёз ҳамаи чиз нархи дастрас аст харидорӣ мекунем. сокинони тоҷикистон ҳар сол аз афзоиши нарх дар моҳи рамазон ва дигар иду айём гила мекунанд. бархе харидорон тоҷиронро барои ба таври сунъӣ боло бурдани нархҳо гуногор мекунанд, вале тоҷирон мегӯянд ки онҳо бояд аз савдо фоида ба даст оранд.